Ассалому алейкум, бардарои азиз. Имрӯз мо дар аэропортем. Барои бачаҳоро диданӣ омадем. Ҳам якам кори худмонам доштем. Шукри худо, аэропорт як-ду масъалаое буд, ки ҳама саргардон шудагӣ буданд. Дар аэропорт бачаҳо ҷамъ шудагӣ, рейсашон қафо мондагӣ буд. Ӯ кор бартараф шуден, қариб кресло ҳама холиянд. Бачаҳо шиштагианд дар инҷа, ё ҳамаш пагаҳ насиб боша мепаранд. Ягон 3-4 рӯзи дига мондайда, шояд дига мумкин баъд рейсҳо як рӯз пас ҳамин хел мешавад. ва алейкум ассалом бачаҳо. Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон бошад. Хулоса дӯстои, овозомо фаҳмидистен ё ки не? Овозои ма ҳаст? Агар боша ягон плюса, ҳова, ягон чӣ бигем, ки ман бифаҳмам. Дӯстои азиз, имрӯз омадем аэропорт омадед ва барои хабаргирии бачаҳо ва ҳам яду корубори хона ҳал кардан. Мо ҳам фаҳмидем, ки дар аэропорт рейсҳоро задержка кардиянд. Масалан, нафарое ки дар числаи сеюм билет дошт, дар чорум монданаш, чорум будагиҳоро мисол панҷум партофтанӣ буданд, ки ҳаминро бартараф кардан. Ози ягон кас дигар саргардон нест дар аэропорт, ҳама тенҷияй. Ҳама дар рейси худаш рафтаистад, чӣ хел ки дар билети навистагиай ҳамун хел меравӣ. Як-ду се рӯз якам тарак кашашида буд бигем, ҳам меша. Мо ҳамроҳи муборизҷон омадем. Чӣ гап хобанд? Инҷода бачаҳо дар бораи билет пурсидестиянд. Бачаҳо билет чанд сум? 800. 300 рубл зиёд шуд. Суд 36 500. Шумо чанд кардем билетоно? 3600. Инен бародаро ҳамашон 36800 кам числада? Шашум числада сарида. Имрӯз панҷума я? Чорум. Панҷум пул шуд ӯшеда. Ҳама пул шуд. Шумо амирӯз кардем билет? Камтар пеш бекамтар чақчақ кинем, мардум бинанд, ку аҳволи мардум хабардор шаванд. Нигоҳ кун. Шумо вақте билетгирӣ рафтен амирӯз, агар дар панҷума меёфтен, мегирифтен, на ки велосипед накардем, балки ҳисоби мардум бисёр будагида, камтар бисёртар буд. Ҳамин ҳисоб пага абети панҷум числа абети пул шуд, шашум числа саид навбати. Пасол меретон камон? Пасол сар рафтем, пасол сар рӯзи. чанд рӯз давай карданд шуморо? Мо рафтем, анҷо талон додам пасол одам нест, варчи даже навбат намести. Не, навбат намести. Масалан, ҳамин рӯз посольство мерай, ҳамин рӯз чандро меган, ҳамин рӯз бара аэропорт бара ки гостиница ки наздикии аэропорт аст, гостиницаи Ибис мегана. Ҳамунҷа мерай, уже мехари билета, хона меравӣ. Ду тақсим кардаган накарда. Я тақсим шуда онҷа, я тақсим шуда инҷа. Ҳамун айчи гав мезанад, посольство худаш гав мезанад. Боз ҳамҷода бачаҳое ки истодагианд чандта рейс айда як рӯз. Ман дидам ки нам 34 буд озир та поён. 36 бо чанд буд. Боз намедонам кадом. Ду рейс ҳозир соати саҳар дига. Нами бози соати 12 як мепара, як мепара. 4 та як рӯза кардест. 3 та. Сари соати 11 як мепара. Соати 11 мепара. Ду та дига озир. Соати 12 ва як дакар. Ҳамун режим пешара. Хулоса кадоме ки агар хона рафтанӣ бошем, бачаҳо дига ташвиш нашен. Посольство ихай омадем, зур задем, рафтан натонистем караш. Бе посольство омадем инҷа. Я сутка борем, қариб зур задем, акум асад чередагон паслед мегирифтем. Тағабозӣ кардем, борем тем натонистем да мақсад. Ҷо рафтем ки ишка нестаем. Ҷо рафтем ки вообще одам кам 20 нафар буд. 20 нафар. Ай мои августои чиғота ҳар рӯз қариб як рейси буд. Дига одамам намонд, ҳама мерафтанд. Ё рафтан ҳамин сабаб кадоме ки рафтанӣ бошен, лекин обязательно рӯйхат дар кор буда. Аҷо хушон талон метиҳанд. Талон мисол адрес метиҳанд, адресош навистага, ҳама чиз навистага. То телефон намена посольство ки мақсад ки саргардон намеш телефон наменам. Дигар ранги пешина вай намегиранд, копияи паспорт, номер телефона мегирем, бура ба занг мезанем, хел намегиранд. Не, копияро мегиранд, тамом. Копияро мегиранд, талонро ка метиҳанд, мегиранд ки бура мисол фалон гостиница ё аэропорт. Ду ҷо тақсим кардагианд ки. Гуфту гузаштем шумо? Не, пага мезгарем муносибат. Духтуро пага мегзарӣ, бо ки вай 72 соат дора. Справкае ки дар Тоҷикистон тара карантин намешунонанд. Аммо справкаро вақти гирифтануд бояд 72 соат шидагӣ набошад. 72 соат гузаштагӣ боша, агар бо дар Тоҷикистон аз 3 рӯза чанд рӯз карантин мешинӣ. Барои ҳамин хотир бачаҳо пеш перданшон мегиранд.
نه با پاگا کی میپرانس پاگا آخر سوی دادگاه هم دکتر رفته آخر سوی دادگاه مونه کی التماس بچه ها کم برید بلیت بگیرید مثلا یکی بروی هشتم چیله دباغاته گفت شما داد دو اینو میگفته دادگاه دکتر گذاری هازی دکتر میگیری میری بلیت میگیری 3 سوتکه داد مثلا 3 сутка муҳлат дора справкаи ковид мегирифтагӣ бачаҳо билет чанд пул билет як бор дига мегӯ яка билет 36800 рубл амирӯз хариде на 36800 36800 36 асоста метонид бе очрат бародаро саргардон нашед буред асоста иде там 10-15 минут вақтона бигир агар 10-15 минут вақтона мегира мақсад талон намететонам миёд ё аэропорт адрес нависага датунам талон ё аэропорт ё мисол гостиница ам ду ҷоя ҷо аэропорт барои талафон наҷдани аэропорт анақад ду тақсим кардагиам мақсад талони худшон метавонад ҳама унҷо мисол билет метавонем ҳама онҷо ки мақсад аэропорт ранги фештара мисол ба ғулу насода талафон нашавад гап нест казур ама беҷа пурсидешан ки раисҳои доимӣ кай сар ҳуй мешавад раисҳои доимӣ ози маълум нест кай ҳуй мешавад скорее всего ами ягон барф бизана ё таи барф монанд баъд тоҷикҳои хумонат баъд ҳуй мекунанд ки баъд биёянд ки конечно и гап гапи хуб нестай ки фақат мардума барои барфкубӣ ну ҳар сол ҳамияй барое ки ёзи вақти тирамоҳай барго мереза ҳама ҷо ҷазира ранг ягон сол москваи хе ҷазир набуд хеле ғажди чиркин набуд аки тараф як тараф ози бо агар зимистонда барф бизана маҷбур мешаванд ки баъд ягон роҳ хати бигиранд махсус ягон компанияҳое мешавад ки шояд аз тоҷикистон гирифта махсус бачаҳоро меоранд амихали дар питер як ҷамъ омада хеле гузашт ки ҳамаи корфармоҳо шикоят карданд ки муҳоҷир намерасад яъне коргар намерасад аниқтар бисёри планҳоро будка накардаистанд ҳамҷо пешниҳод карданд ки ягон хел намедонам ташкилот ташкил карда шавад чӣ кор карда шавад ки ранги халатаи корфармо худаш забта типа виза мувофиқ ягон ҳуҷҷат ай тоҷикистон ӯзбекистон шаҳрвандошона биёранд бачаҳои ҳунарманда мақсад خیلی گفتم که مثلا جای خوش خودشون تعمین میکردن و چی را دکمه تا خودشون میکردن هم مثال کدام فیلم میکردی سوچ مینکو همون مول برکلویده هم خیلی گفتن در اونجا چند آدمی در کره مثلا این فیلم 200 آدم در کره میره مثلا میورن 200 آدم اینم ماسکام همین جدای ماسک پوشیدن در ایرپورت حتمیه اوه انیق کم میان میگن که ماسکاتو نپوشین تو خودم ای اومدنشون بیان ما را گپ زنن بعد میپوشون پاسول صبریم چند خو چرا پاسول سامری 20 минут میگن این بچه میگه 20 минут کاری ما بود 20 минут استودین ай душанбе мешава омада ака гражданин рф мешава госуслуги да медрои дар ҳамҷа регистратсия мекунӣ вақте ки чартер нилес айусу мешава айусу кам мешава ранги иҷабори ҳар заиса аст о хеле нестай амун реста сразу вақта регистратсия мекунӣ агар қаблут кунанд бошад баъд мебинӣ мондагӣ берегистратсия рафта мешава ҳамиҷа ҳози ягон кас надорад ман надорам регистратсия ман аз 3 март буд шидага аз 3 март патент ма охирон бор 15 март спурдагӣ будам ман на патент дорам на регистратсия бе документ бе ҳичи мешава хона рафта парво накунед мардум омада рафтан гирем дӯстои азиз саволои шуморо хондестам намедонам худтон ҳаст нест поён дар регистратсия рафтеста регистратсияи рейси 234 уҷо да ҳами бисёри баъд хавоқошон гирондагия ҳами кормандои полиса барои камера кардан бо ягон гирья мекунанд баъд лучи ҳами боло омадем ҷа дуюм этажай бачаҳо шудагиам пагаҳ мераванд хона ин мубориз қатъи омадем мубориз компанияи алабун намояндаи компанияи алабун телефон заказ кардаги будам тоҷикистон хулоса ҳамаша равон кардем паго метавонад ки шояд занг зананд деро рафта мегиред то хавотир нашаванд то касе ки гирифтанӣ бошад силкаи сайти алабун монед дар он ҳамҷо заказ кунанд касе ки ба тоҷикистон равон карданӣ бошад метавонед занг занед то тоҷикистон бурда доставка мерасонад бепул доставка баъзе видеоҳомон мегӯем ки мо телефон равон мекунем тоҷикистон аммо гапмон ҳамияе ки хали камкам меоем аэропорт моам ай ҳамиҷа равон мекунем телефонҳоро
این یک گلا کامنتاری خیلی شب جواب دادیم بچه‌ای که تفکیش کنم رقم کرده شیرین нархи билет чанд сумай нархи билет чанд сумай ака ҷадвали ноябра бугу ноябр ман намедонам ҷадвала ҳозираш ҳар рӯз ҳаст бо оянда шояд гуфтангу баъзе версия ҳаст ки шояд через ден мешавад агар одам кам шавад билет чанд сум гуфти яка 37000 короче 37000 2750 сум дига анализи ковид меспори 38 39000 як 40000 расшод шабгир РВП қатъи Тоҷикистон омода намешава. Вид қатъи меша омода. Ака билет чанд сумай? Хай гуфтам навхи билет ҳозир. Рейсо кай сар меша? Рейсо номаълум бародарои азиз. Гуфтам ки я барф бизана ё таи барф мунам баъд уи мекунам мумкин. Инҷа бачаҳо шитагиам. Даун гирифтаистам. Як мардуми шумо хона мерину? Так яс мардумо як хай бигем. Пешаи рафтаантон. Нем шеруи нар хона рафтан янамашон. дарахшон дуо кунед ки нағз соқ саломат бираванд бирасанд ва барои шумову шуморам насиб кунад хона рафтан. Чӣ ҷавоб диҳем дига? Ҳама обични рейсҳо ҳоли маълум нест. Не чартирни рейси ҳаст ҳамин моҳда ҳаст айозику мардум рафтаистиянд. Уҷа мумкин аст 3-4 рӯз пас мумкин оста через ден шава. 2 рӯз дар як бор самолёт шава мумкин. Барои ки дига ҳеҷ кам намонда, ҳама рафт хари. Ака штраф дорем. Меша рафта бирра, меша 100% мешава. Берегистратсия. Я хавай дига шамия ки мақсад берегистратсия мошина кардам. Намуда дар онҷа Тоҷикистон мурда дора чӣ дора, у одама бе очорат бе чӣ айна аэропорт мегиранд, аммо ҳамн нақда бисер бинанд да мақсад. Ҳак кудом нишонатия, кадоми ягор ягон бемори вазмин доштаги боша, абсолютно очират намесем. Рост меои, рост борт мекунам мерад мега. И бародар гуфте. И бародар гуфте сай бе посолства мегадам, хали имконият будай. Ака Аллоҳ нишонатия. Анди очират месем, ягон кас касал нашавад. Чӣ гуфтед бародаро? Яке ягон кас боша, ҳамин чиз агар ҳамин ҳолат бошад, не бародармон хабари хуба гуфтеста ки мақсад бемор зиёд мунтазир намешава. Як рӯз ду рӯз меои, рост борш мекунам меравад. Ҷош таблетш мегирам, ҷошда меравад. Регистратсия ман надорум бачаҳо, ай моҳи марта надорум. Патенам надорум. Бигардем бе регистратсия мошина када мешава, ман ҳар рӯз дели мобилай мекунам, ҳай кунем бачаҳо. Хубуш ҳамин дели мобила ҳай накунем. Компания хуб нест, ман ай маҷбурим ҳай мекунам. Ширкати даво омадем рӯзи якшанбе набудем бародаро, як чахчах мекардем. Ширкати даво, хайҷа даво дорухарӣ ва фирм омадем не. Кам дар онҷо мо ҳам ҳастем бале. Алло нигоҳбонтон боша, алло шуморам нигоҳбон боша. Дӯстои ягон саволои чотка бутен ҷавоб бутем, агар ягон мавзӯи дар кори боша. Ай Питер чанд сум боша номаълум. Россия рафта метонем мо. Оҳ бачаи Тоҷикистона чи Саид Павлон. Россия метонем омада, агар ягон ҳуҷҷати российский дошта бошед, допустим ВНЖ ёки шаҳрвандия. Агар оила масалан дар ҷа шаҳрвандӣ дошта боша омада метонӣ. Ҳамхали да? Ёки падару модару ягон реша. Ай Россия, Турция, ай Турция душанбе бирем. Мешава? Бовар кун ҳамира саволи зур додим наки. Ба фикрам намешава. Меган ман кардиан мега бачаҳо диди. Ӯзбекистон пайдан Ӯзбекистон Тоҷикистон рафтан ку. Ду нафар се нафар Ӯзбекистон гарданда о адам. Як кас гуфта ман фикр мекардам ту шаҳрванди Россия. Не бародар, ман дуюм сола 3 сол дар Россия. Ҳеҷ вақт набудам дар ҷо. Акай ҳабиб депорт намекунам бе регистратсия. Не охи ту ай ба хоҳиши худ накардасти ку ин кора. Карантинай там ночор мондагӣ дар ҷа. Депорт намекунам не. Бародар патентам мекунем шумо. Патента фақат дар Москва сахар мекунам. Ва алейкум салом. Акай Фаррух. Як кас мубориза салом додайку. Чӣ хеле ду? Муборизаи ҳо Давид омад, ман гуфтам чӣ Давид аст? Давид омад салом алей гирифт. Соз наки, ай пишти телефонам мебинем.
Аки как всегда кайми что ич нафаҳмидем гапа. 11 ноябрда билет дорум, молодец. Иншалло мерави соҳ саломат номеро та партамон бориз. Orada Instagram. Номерои Boris Arif növisi номерои Mozi номер менҷа мегӯям дига. дар номери алабум занг бизанед. Намек. дар номери алабум занг бизанед чи саволи боша онҷода умедҷон ҷавобтон медиҳад. Номери Аксани мемонем. +7 925 3740 оли дар комментария менависим шабад. ва дасти шумо сумрои када мешабад дар не брат моро сумнате ки дига гирифташ Аз намедем. Панҷакен бародар. Бекаин гурҷ мебахшем шумо ай хуҷанден ай панҷакин телефон оптум ҳаст. Оптум мо постоянно рӯй мекунем ку душанбе ними бачаҳои мо оптум мегирам. Салом ака вид наздител дорем метонем омада ай душанбе метонем ханавистиане чӣ хеле ҷавоб метонем холдамура акаҷон ҳамин ростае ки чартер нересо атменид шида моҳи ноябр ина моҳи ноябр рафтаеста мардаи хуб Aici, Alinez, dar просто канта нафаҳмоиш деги буд 31-у якум числода. Аввал дуюму, сеюму, чорум числода туғри кадан, рӯй кадан ҳама ягон кас мондаги нест, баъди ҳама ҷобаҷош деги. якам ҳам тоҷикистон мерава ҳам эксперт дар ҳамин соҳаи аймара зур мефаҳма бача чӯва билет арзон намешава барое ки аю тарафишка намеояд самолёт фақат айс мебара инаи бачаҳода камкам рӯи сафед гуфтесиям ҳазору аҳмад гуфтесиям бачаҳо шумодан анализ дар аэропорт мегирам бале анализа меоен дар ҳамаи аэропорт месупорем нархиш 2750 рубл ҳоҷӣ рафтести и ҳоҷӣ мара мегуфта бошам метра агар мубориз дабгӯем ҳоҷӣ мубориз нарафтеста Мара мегӯям нарафтесам. ака ма 5000 штраф додам ма наспоридам як еломо рафтан намемонам мемонам мерави Узя бачаш тараф дош рафт. накам 5000 10000 меша наспориш агар ира фаромӯш накунем мубориз салом фарух Алейкум юсупов салом. юсупов фарух Валейкум салом аке Фарух. онаҷода қаноатна дигин боражи ака номеро та бугу мебахшӣ бародарҷон агар номера бугум як ҳафта хӯрданим Яки намемонам рӯз сразу отпушанд. ҳозир депорт мекунам намедонам набояд бикунам шансумай билет пурс ака билет нав гуфтем ку 37000 ба анализи ковид ба ҳамаш Бародарам раҳмат мегӯям. як комментариёро дигин бор хондесем такрор менависам Як буд чӣ кунем? яби болош кунем бача мера болма када будам як спектакл шидагида иҷа акам буд мебахшед шумо ай шумои хеле як хелеш як дона комментариёро 100 бор навистага ба фикрам хоб мехонем номеро та гап зан брат узур наметонам номера гуфта салом ака агар амакит гражданин боша метонем да не амакит барои ба қонуни россия хадид барои ту ҳеҷ кай амаки тағоид барои ту ҳеҷ кай дар россия қонуно ёхати ягон решаи ту ҳисоб намешава падар модар фарзанд зан ами қадажи акат наметавонад тура кӯмак кунам ака бепатен кор мекунем кор кунем ҳеҷ гап надорад бепатен кор кунем официально биқапан проблематон мекунанд неофициально хай кор мекунем дигар кор телефон кредит метиҳем не кредит дуруст нестай мо наметиҳем ака теле ап 50 чансмай ап 50 вообще дига дар ягон ҷо намеёбиша агар ягон магазино набоша оли ап 51 Навқадам. Валейкум салом. неқадам навқадам не неқадам наҷмиддин мубориз салом рута лахча нависондай и номуш чиай саламандра чи слендермен саламандра гуфтай ки рута лахча мара гуфтай чун мара ифро киревтага Ҳавора. касера агар зани кӯдакош дошта бошӣ рвп чи агар зани кӯдакош дошта бошанд рвп метавонам мода не худш даже наметавонам рвп доштаги одам худш мода наметавонам 37 рубл ин нархи билета гуфта 37000 сенолша фаромӯш карди ака рвп кати рафта мешава ака не гуфтем бародарҷон раисо ҳама абнавид шуд бародар раисо ҳама вастанавид шуд ҷо шуда ҳамара пеши қафо партофтани аксе 4 замҷа мардум талпа шуд чанд касо мода занг мезадан бародар биё мода иҷа рӯз кардагем баъд фаҳмидем бо ҳама нормал шуда ака аз кӯдак то чанд сола билет намегиранд
сомон айр ба фикри ман то 2 сола намегира, то 11 соларо 50% мегира. Амихе буд агар арзиш нашида боша, то 2 сола намегириф вообще, то 11 соларо 50%, а 11 сола боло 100%. Агар хато накунам, ин 100% информация нестай бачаҳо. Худои мара занг зестай. Кадоми занг зад киштем. Илтимос занг назанед, кадоме ки эфир амал дидестай. Ҳамун занг зестай боша, агар занг назанем бародаро. Занг задестай, кадоми занг назанем бо бача. Ми сария хо фестим якас 9 бор занг задай. Ба бардоштим, идо занг зад. Ака мега срочно бояд паспорт кунам. Ба автобус мега рафтесам маркази Тоҷико. Ама рагом роҳ шаб гума нарам амусо. Инам я одам хирагӣ дора занг задестай, охи дӯстои азиз, хай ба фикрим информатсияи лозимиро гуфтем. Я вақтҳои зиёди шуморо намегирем. ҳазор раҳмат ки дар омадем, тамошо кардем, хатимо будем. Наи бачаҳо ҳама Тоҷикистон рафтесиянд. Худо нигаҳбон ғарибон. Ана ина дуотун додестай боини бародарам. Ана ҳеҷ канестай пачти ҳама рафта уҷа хонаш. Önce düğüm registrasyası sarşut beremra. Дим шам ва 234 буд, 236 шам саршид поёнда. Уҷа ҳама рафтесиянд. Хай хулоса мо ҳам телефонҳоро супурдем, бачаҳое ки телефон гирифтагӣ будем, пагаҳ телефонотон ай душанбе иншалло мегирем. Кадоми бо гирифтанӣ боша, агар дар поён силкаи сайта мемонем, ин номероро мемонем. Марҳамат занг занем. Камес прода. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Хай. Хайр бардор. Алло нигаҳбонтон. Ба ҳаққи мо дуо кунем. Хуб. Ягон гапи дигар нагуфтай. Чанд рест шумо аз ҳамин авор ягон фоида меёбед бехатагӣ. Ман айн авор фоида меёбам, саволи зур додида брат. Хуршед Фармонов. Инам оли нав видео кардам. Дар ин видеом гуфтам ки дар ҳақиқат мо телефоное ки шумо мехарем, Тоҷикистон равон мекунем шуд. Иҷа ин видеоро дида якчанд касои дига занг мезананд, мо телефон мехарам. Да, ман ин авор видео мегирам, фоида мегирам. Бо дар аввали ҳамин видео реклама сар мешавад, шумо пропускат мекунед, ай урам ман фоида мегирам. Ҳамияи зиндагӣ кадоме метавонад ошуд шавад, правильно? Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон бошад. Зато ина бояд дуо мекунем, ини бачаҳо дар ҳаққи шумо дуо кардан. Бо чанд муҳоҷир дига хабар гирифт, як камтар ним у бачаҳорам ягон фоидаҳое гирифтанд. Барои ҳамин хотир асри 21 асри 21 чанд метавонем интернета истифода барем, через интернет бизнес кунем, через интернет продвигаться кунем, пеш бравем. Безебай суми як одама ҳисоб кардан беҳад як хеле безебай. Касе метавонад ошуд шавад. Главне кори ҳаром накунем, ҳаром нахӯрем, фреб накунем. Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. Хай дӯстои азиз.